ассалому алайкум ҳамватанони азиз, падарону модарон, бародарону хоҳарони гиромиқадр. Бо шумо ҳастам банда Ҳусейн Нуриддинов аз канали мо шумо, канали фикри шумо ва аз паҳлӯи рости ман штагӣ Тағои Алихон. ин кас тоҷик ҳастанд, рости мана инвалид ҳастанд, як пошона буридагӣ. дӯстои азиз, мана агар бинед мана чаказашон дар пеши ман. дӯстои азиз, як худашон ҳастанд. ин касро бегоҳиё фақат як куҷо шумо фаҳм мекунад, хоб мегирад бегоҳиё ба бегоҳ ба ДНП. ин мақсад фақат бегоҳ ро метиятона. ҳар рӯз ба чӣ кор мекунад шумо? Рӯз ба мои қабул мекунад. Шумо не чӣ қабул мекунад? Берун мекунад. Документ доред шумо? Ягон хел паспорт, ягон карта, ягон чи? дӯстои азиз, ман ина медонам, бо барои шумо пурсидам. дӯстои азиз, ин кас документ надорам, паспорт надорам. иншоалло агар шавад мо як через шинохо ин каса паспорти тоҷикӣ кардан дакор, баъд загаран кардан. хеле қин аст мақсад ин каса документ кунӣ. дӯстои азиз, ин кас шаб ба ҷои хоб доранд, рӯз ба берун мекунад, ама кас албандагӣ намекунад. хубаш ҳамин. алҳамдулилла, мо аз дасти мо чӣ омад, мана Тағоя бовар накунед, агар мана худи Тағо гап занам. касе ёрдам мекунад, мисол худаш оварда метиҳад. Тағо ин кас мешинам. дӯстои азиз, агар донед, касе ки дар Екатеринбург торговый центр Марс напротиваш ҳамин боло мана пеши мо ба пекарня ҳаста, ҳаминҷа мешинам скименкаба. касе ки дар шаҳри Екатеринбург ҳастед, метавонед мимо агар гузаштед палешон кати метавонед ёрдам кунед. ва дӯстои азиз, ман тасмим гирифтам, ин кас карта надорам, картаи худам мемонам. касе чанқа метавонад моҳи Рамазон ёрдам кунад, боз видео мекунам, чанқа ҷамъ шуд, оварда дар дастшон метиҳам. шумо мебинед дӯстои азиз, хостам барои ҳамин Тағо як каме ҳам бошад ёрдам кунем. аз дасти ман омад, чанқа кардам. мисол дӯстои азиз, баъзеҳо бо пайдо мешаванд, худат чӣ ба ёрдам намекунӣ, мисоле ки гапо мешавад. мана агар чӣ накунед, бовар накунед, ман худи Тағои Алихон гап занам. Ёрдам медиҳанд. Тағо Одамо ёрдам медиҳанд. Тоҷикоям ёрдам медиҳад, қирғизам ёрдам медиҳад. Одамои нағз бисёр. бародаро ба чӣ гуфтанӣ ҳастед моҳи Рамазон? ба бародаре ки касае моҳи тамошо мекунад нафаҳмидам чӣ гуфтед? ин ка нағз тоҷикӣ гавза метонед? Медиҳам хел 30 сол ман ҳаминҷанда. 30 сол шуд бародари азиз, ин кас дар ҳаминҷа. Ман русӣ понсу медонам ҳозир. Тоҷикистон ба хона доред хуҷанба? ин каса документ кардан, хеле гап барои роҳӣ кардан. касое ки ёрдам карданӣ ҳастед, инвалид ин кас ҳастанд, як пошон нест. касое ки ёрдам карданӣ ҳастед, аз барои Аллоҳ ёрдам кунед. картаи худамро мемонам, боқӣ дар амони Аллоҳ бошед. салому алайкум. ман билет аз Екатеринбург клуб гирифта будам 6 марта Акей Ҳусейн. ҳамин компания ме одам кард. обратно билет сторону билети ман буд клуб. омадам, рейс задишка шуд, аз клуб занг задем. ҳамин шахс моя дастгирӣ карда, билети моя ба душанбе оформид кард. баъд мо аз душанбе имрӯз рӯзи 16 парвоз ба Екатеринбург дорем. метавонед ки аз ҳамин шахс обрашатся карда билетҳои ҳамин одама дастрас кунед, дастгирии худ мекунад. ассалому алайкум ҳамватанони азиз, умедворам ки хубу бардам бошед. бо шумо ҳастам Ҳусейн Нуриддинов аз канали мо шумо, канали фикри шумо. дӯстои азиз, мо баъзе бародаро ба чӣ кардагӣ будем, билет фурӯхтагӣ будем дар шаҳри Кӯлоб, дар шаҳри Хуҷанд. рейс отменит шуд. мо мана гашта як рӯз ба гирифта ҳамин проблемаҳои решат кардем. мақсад авиакассе телефон кардем, рейса дигар рӯз ба мондем. мана ин бародаро бо иншоалло ман пурсидам, гап задамшона ки навор кунанд, бо навора дар канал мегузорем. мо билет фурӯхтем, мо отвечат мекунем. баъзе авиакассо мақсад ҳамин кор намекунанд. бародаро ҳафтаи кати хоб мекунанд, аз ҷое ки масал ҳамон телефон кунанд, аз ҷои билет ҷо гирифтан, бояд ҳамон билетфурӯш отвечат кунад, дигар рӯз ба гирад монад. ва мардум баъд хоб мераванд 4-5 рӯз. ва уралски авиалинии мақсад сомон айр ҳама ҳамин ва ё мисол чӣ мекунанд, дигар рӯзҳо ба рейс доранд. бо мисол мешавад ки соати 8 саҳар напарид, бо 5 бегоҳ ба рейс ҳаст. ҳамон билета ба нигоҳ карда мешинам, ба
талпа шуда ҳамо аэропорт ба проблема мекунанд. аз ҷое ки мисол телефон карда ҳамо ки ба билет харидан ҳавая гап зананд ки ҳамо авиакассае ки билети мои дигар рӯз бамон мақсад ё соати 5 бегоҳ дамон. ман ҳамин чандта бародаро ҳамин ҳодиса ба рух додан мақсад билетошо чи отказ шуд, рейсо отменӣ шуд, задержка шуд. мо ҳамин проблемоя ҳал кардем. дӯстои азиз, билет ҳаст ва рейсое ки касое ки хавотир шуданд ки рейсо намешавад, рейсо мешавад, бародари азиз бо ватсап дар тамос буред. мо касое ки мо билет чӣ кардагӣ будем 5-6 кас ҳастам, мо гап зада истодаем, рейс мешавад. ман ҳамин рӯз дина да кулоб буд рейс, соатҳои хато накунам 5 саҳар отменӣ шуд. мо ҳамон пула ҳамон билета чӣ кардем, гирифтем, гашта пагоҳ душанбе ба мондем. мана бародаро через душанбе парида истоданд. Москав инчунин мақсад кулоб Москав задержка шуд, гирифтем соати 5 бегоҳта мақсад ҳамон билета оформид кардем, ҳамон пулашон кати мо ҷобаҷо кардем. ҳамина мақсад баъзе бародаро намедонанд, фаҳмед бародари азиз. ҳамон касое ки билет гирифтед ҳамоно бояд отвечат кунанд. пулатонам ба мақсад пулатонам ба мисол ва рейсе ки мисол мехоҳед ки имрӯз нашуд пагоҳ бо гиран ҷобаҷо кардам. бохитар рамони алло бошед дӯстои азиз. номерои дар зери навор мемонам, дар тамос бошед. ассалому алайкум.